Ку мекунӣ? Ма дар телевизор гап мезанам. Хай, биши ҳамоҷа, ку сар мекунӣ, биши. Ҳамҷа бишинам? Ахбор, ахбор, ахбора гап зан. Пулта инамонум. Ассалому алайкум, тамошобинони иззатманд. Инак барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Сафина. Дар студия бо шумо мистер Кулли. Ҳафтаи сипаришуда дар шаҳри Душанбе дар 46 район дар наздикии НВД ду дузро дастгир карданд. Садриддин Наҷмиддин ва Баҳроми Ғафурӣ соати 12 шаб ба нияти ғоратгарӣ аз хона берун шуда, ба хонаи Убайдулло Саъдулло ҳамла карданд. Убайдулло Саъдулло дар ҳолати масти хоб буда, аз кассаи Убайдулло Саъдулло 1 сомон 80 дирам, аз даруни шифонери Убайдулло Саъдулло чизҳои қиматбаҳо: туфлию майка, ду пар калук, ду пачка чой, ду пар носки ва ду таракани он хонаро зер карда гурехтанд. Аз ин корҳо сардори гурӯҳи милитсия Ҳасани Чилла хабар шуда, ба коргардони коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд. Коргардони коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатманд Хол, Киркибек, Парда Қосим аз ин корҳо хабар шуда, ҳардин ғоратгарҳоро дастгир карда, ба даруни кох борбад бурданд. Садриддин Наҷмиддин ва Баҳроми Ғафурӣ ба даруни кох борбад бурда, Садриддин Наҷмиддинна задан, задан, задан. Тавба кардам, Худо, ас мекунӣ. Эй, рӯ тасия, кадоми журналист дурӯғ мега? Э, ту дар телевизор гап задестӣ, туро тамоми ҷаҳон тамошо мекунад, ту дурӯғ мегӣ? Туро халқ медонӣ чӣ кор мекунад? Санг шаппат мекунад. Наход журналист дурӯғ буга. Чӣ наро мезанӣ? О, ту фолбини, дурӯғ гуфтастӣ.